Ассалому алейкум, дустони азиз. Манзари Самарканд сити беҳадаҷои нафт. Бардоро ин бигӯ консерти акои Тойирҷон Ҷураев дар пад Москва митиш баъд аз митиши Красноармейск. Улиса Гоголя, дом 27. Кафе Атриум. Кафе Атриум будаст. Ман насиб карош шуд, ҳамон ҷо як пиёла чой будаст. Берем галаги мехӯрем, чоя, музика гӯш мекунем. Хас суҳбати бародорона бошад, суҳбати бародорона мекунем. Дига бо ба ханум. Вақтатон бошад, марҳамат, биён дидори якдигар. Тойирҷон Ҷураев дар хизмат. Сурудои мехонам ба мазмун гӯш мекунем, иншоалло. Ҳар дам ғанимат аст, одам ғанимат аст. Худо нигаҳбони ҳар якатон.